سلام عرض میکنم خدمت تمام فارسی زبانهای عزیز. من فهیمه بهرامیان هستم، خواننده و فعال فرهنگی هنری ایل بزرگ قشقایی از شهر شیراز، کشور ایران. خیلی خوش اومدین، زحمت کشیدین، قدم رنجه کردین. Ташаккури зиёд, миннатдорем. Yedim gördüm su dolur yar gel ay gel. Su yerine dur dolur yar gel ay gel. Yar mehrabanım gel ay gel ay bir şirin zabanım gel ay gel. Yar mehrabanım gel ay gel ay yaram canım gel ay gel. گلای گلای چی میشود؟ یار مهربانم گلای گل یعنی یار مهربانم بیا بیا بیر شیرین زبانم گلای گل یعنی شیرین زبانم برش یک میشه. بیا بیا. آره. Бир як мешавад. Як кас нависта, ки ту фақат ҳам хеле дари андово ҳам хеле чиёда мегардӣ. Охи мо ҳам ҷои таърихӣ кофтаистем, ҷои қадима кофтаистем, ки ҳам хеле андово боша, ҳам хеле чӯ тахтаву кирпичои ҳама қадима бошанд. Мақсад ӯ нафаронде, ки мақсад чизи люкс мефора, вип мефора. Ина Ғолибшоҳ, Саид Шукуров, ана ё ки ҷое рафтагиан, ки ина фақат нишон додасанд. Ина историяи Саид Шукуров дидам, шоколад гуфта, кимчи кимчи шоколад хӯрдему кимчи ё ҷои вип рафтагиан. Мо хумон махсус ҷое омадаистем, ки хеле андово боша. Бародаро, касе да ҷои вип маъқула, ана ваёро тамошо кунам. Ваё ҷои випи ҳаму намедонам Египт рафтагӣ буд, куҷо рафтанд, дар ёдмам нест дига, кадом шаҳре рафтанд, ки ҷои вип шуданд. Мо ҷои андово дем. Бародаро, қарор дорем дар тахти Шоҳҷамшед. Аз баландӣ тамошо мекунем қасри Шоҳҷамшеда. Мебинем, ки сангош чӣ хел хушрӯ овар, ки як шӯе мебинӣ, ки дар асри 21 ягон инсоният ин корро карда наметавонад. Ягон инсоният. Ҳар як нақшу нигорҳои сангиай талхадай бари дилит пақ мега, мекафа. Ростӣ гап, вақте ки тамошо мекунӣ, дар дили кӯҳ санга чӣ хел кандагиан, дар дили кӯҳ ай ҳама нақшинигорҳо ай санга. Ин дар рӯи дунёи хеле нест, дар рӯи дунё мо санга дар Египту дар дигар ҷо мебинем, ки сангҳоро болои ҳам мондагиан. Ин сангае, ки иҷора, иро бинем, бовар накарданӣ айда. Иро бин, бовар ки дар ҳайрат мемонӣ. Ҳами ҳами санга чӣ хел кандакорӣ кардагиан. Шумо як бор аҳамият метаҳед? Ина гӯспандоро бинед, аспа бинед, аробаро бинед. Дар ҳамун асру ҳамун замон аробаро дидастед? Кӯзаҳоро бинед, дар ҳамун давру замон. Ина кӯзаро бинед. Дар ҳамун давру замон ин корҳо буд. Дарахтои арчаро бинед, арчаи ҳозири химон дидед? Ки як кора кора кардагиан, ақли одам намегирад. Ҳамаш ба санг аст, ба санг сохта. Гир ба гир болоушам рафтем, ҳама ҷоша рафтем. Иншоалло, ки бо ҳамаша ба навор гирифтаистам, дар ютуб каналам бо мепартом, тамошо кунем. Омадем иҷаш. نابود میشه بچه اصلا شما. Отсюда посмотришь, когда да, улип, да, он как будто улыбается. Сангома шикаста набоша, ки чи чиё будан ё ина сутумон. Хазрати худо, ки ҷои обода, ҳама сутумо ай санг. Чӣ қадар меҳнати халқ рафтаган, чӣ қадар меҳнат кардаган усто дар давруш. Ҳамиро омада сӯзонда, душманӣ карда рафтани. Яъне барам мега: дарахти дӯстӣ биншон, ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ баркан, ки ранҷи бешумор орад. Инаме ҳамаш сутун будаган, ҳамаш сутун будаган, кандаган сутунора. Мехоҳ поя будаган. Ҳай, анамҷаш бен гуфт, чӣ гапа, ранги қалъа борем аз қаср. Онҷа ҳаракат кунем. Ин поёш монда, дига ҳамаш чапа шида, шикаста. این بالایش هم حساب. من اون حساب کردم، ولی این الان 111 نیست، من حساب کنم. بفرما داداش، بفرما دو تا عکس بگیر. شتر سفیده. شتری سفید دیدین؟ نه، ندیدیم شتری سفید. اینجا تو هم پایان شتر هست، سوار میشه، میریم خیر. شتر سفید. شتری سفید. اینجا قبرای خخامنشینا بوده، подшоҳошон. Ин хеле ҷода нигоҳ. Ина ба фикрам боло банд қатӣ мефурвардам, ҳам дуруда гур мекардиам, тамом. Хел мекунам, дига чӣ мекунам? Меравӣ, меравӣ.